16 июни соли 2025 байни шаҳрҳои Душанбеи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Пекини Ҷумҳурии Мардумии Чин парвозҳои мустақими ҳавоӣ ифтитоҳ гардид. Аввалин парвоз дар масири Пекин-Душанбе тариқи ҳавопаймои Boeing 787 сурат гирифт. Парвозҳои баъдӣ тариқи ҳавопаймои Boeing 737-8 ширкати ҳавопаймои China Southern Airlines дар хатсайри рақами 651 ва 652 сурат хоҳад гирифт. Вақти парвоз 7 соат аз як тараф ва баръакси парвоз 6 соатро дар бар мегирад. ин парвозҳо ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои сешанбе ва шанбе амалӣ карда мешаванд. хатсайри мазкур бо ибтикори агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар дораи татбиқи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади густариши ҳамкорӣ бо ҷумҳурии мардумии Чин дар самти авиатсияи гражданӣ ифтитоҳ карда шуд. бояд тазаккур дод ки тавсеяи парвозҳо байни Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин яке аз самтҳои муҳими ҳамкории дуҷониба дар соҳаи авиатсияи гражданӣ маҳсуб ёфта, дар доираи сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин ба Тоҷикистон моҳи июли соли 2024 мавриди баррасӣ қарор гирифта буд. дар ин замина президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба агентии авиатсияи гражданӣ ҷиҳати афзун намудани теъдоди парвозҳо ва кушодани хатсарҳои нав байни шаҳрҳои Тоҷикистон ва Чин супоришҳои мушаххас дода буданд. бо мақсади иҷрои ин дастуру супоришҳо моҳи марти соли 2025 ҳайати маъмурияти авиатсияи граждании Чин ба Тоҷикистон ташриф овард. дар ҷараёни ин сафар мулоқотҳои судманди роҳбарияти агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва маъмурияти авиатсияи граждании ҷумҳурии мардумии Чин инчунин бо роҳбарияти ширкати ҳавопаймоии China Southern Airlines баргузор гардид. ёддорем чунки солҳои охир дар партави сиёсати дарҳои боз ва дастгириҳои доимии роҳбарияти олии мамлакат шумораи хатсарҳои байналмилалӣ аз Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷӣ мунтазам афзоиш меёбад. дар ин замина хатсарҳои нав байни Душанбе ва шаҳрҳои Истамбул, Дубай, Москва, Алмато, Тошканд, Деҳлӣ ва Теҳрон фаъол гардиданд ки дар муаррифии иқтидори транзитии мамлакат ва тақвияти робитаҳои иқтисодию фарҳангӣ нақши муҳим доранд. Прежде всего поздравляем China Southern Airlines с открытием нового маршрута Пекин-Дасин-Душанбе. Могли бы вы рассказать о значении этого события? Большое спасибо. Открытие рейса по маршруту Пекин-Дасин-Душанбе является стратегическим шагом China Southern Airlines по расширению международной маршрутной сети и укреплению дружественных связей между Китаем и Таджикистаном. С углублением сотрудничества между двумя странами все больше пассажиров путешествует между Китаем и Таджикистаном. Новый рейс создает удобный воздушный мост между двумя столицами, сокращает время в пути, повышает транспортную эффективность и снижает затраты на поездку. Кроме того, мы будем активно привлекать туристические потоки, способствуя тому, чтобы больше путешественников смогли посетить Китай, прикоснуться к его многовековой культуре и разделить достижения развития страны. Это направление откроет новые возможности как для туризма, так и для культурного обмена между народами двух государств. Расскажите, пожалуйста, кратко о параметрах нового рейса Пекин-Дасин-Душанбе. Сегодня China Southern Airlines официально открыла прямой рейс по маршруту Пекин-Дасин-Душанбе. Начиная с 24 июня полеты будут выполняться дважды в неделю по вторникам и субботам. Рейс CZ-6051 вылетает из международного аэропорта Пекин-Дасин в 17:00 по пекинскому времени и прибывает в международный аэропорт Душанбе в 21:00 по местному времени. Продолжительность полета около 7 часов. Обратный рейс CZ-6052 отправляется из Душанбе в 22:30 по местному времени и прибывает в Пекин в 7 часов 20 минут следующего дня по местному времени. Время в пути составляет около 5 часов 50 минут. Билеты и сопутствующие услуги можно приобрести через официальный сайт China Southern Airlines, мобильное приложение и другие официальные каналы. Мы приглашаем всех следить за нашими новостями и воспользоваться новым направлением. агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид менамояд ки дар оянда низ бо мақсади тақвияти рақобатпазирии соҳа ва фароҳам овардани шароити мусоид барои мусофирон ҳамкорӣ бо ширкатҳои ҳавопаймоӣ бо нуфузи ҷаҳон идома хоҳад ёфт ва шумораи парвозҳои байналмилалӣ пайваста зиёд мегардад. Душанбе Пекин Душанбе ва Душанбе Сиан Душанбе ва инчунин барои мондани парвозҳои боркашонӣ ҳанӯз моҳи майи соли ҷорӣ зимни мулоқоти роҳбарияти агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, маъмурияти авиатсияи граждании ҷумҳурии мардумии Чин ва ширкати ҳавопаймоии China Southern Airlines мавриди баррасӣ қарор гирифта буд. баргузории чунин вохӯриҳо барои рақобатпазир намудани соҳаи авиатсияи граждании мамлакат ва рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ нақши муассир мегузорад. дар дораи тақвияти ҳамкориҳои судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамсоякишвар ҷумҳурии мардумии Чин инак дар масири Пекин-Душанбе хатсари нави ҳавопаймоӣ
роҳандозӣ гардид ва имрӯз нахустин ҳавопаймои Boeing 787 марбут ба ширкати China Southern Airlines ба фурудгоҳи шаҳри Душанбе фуруд омад. роҳандозии ин хатар пеш аз ҳама дар рушди авиатсияи гражданӣ миёни Тоҷикистону Чин ва пеш аз ҳама афзоиши шумораи сайёҳон аз ҷумҳурии мардумии Чин ба Тоҷикистон ва рушди тиҷорат миёни ҳарду кишвар мусоидати фаъол хоҳад кард.